Салом дӯстон, шумо дар комментария нависед ки дар бораи Юмани кошелок видео кунем ва дар ин видео мо регистратсия мекунем Юмани кошелок. Браузера мекушем, Юмани менависем ва моро сайти якумда yumani.ru-ро нишон медиҳад. Сайти Юманиро мекушоем ва дар инҷа установита интихоб мекунем. Мо метавонем барои Android ё iOS бигирем ва телефони ман Android интихоб мекунам ва дар инҷа скачат приложениеро интихоб мекунем. Дар инҷа браузерои моро нишон дагиҳад ва ман Google интихоб мекунам. Окиро интихоб мекунем ва скачат сар мешавад. Ждат мекунем ки барнома дар телефонмон скачат шавад. Ва ина 45% рафта ва ина барнома полный скачат шид. Як бор дар экран дар рости барнома зер мекунем. Установита интихоб мекунем ва бо ждат мекунем ки барнома дар телефонмон установка шавад. Барнома установка шид, окиро интихоб мекунем. Ай Google Chrome мебуроем ва дар инҷа Юмани кошелокро мекушоем. Начата интихоб мекунем. Мо метавонем бо воситаи Сбербанк, Контакт ё ки Госуслуга регистратсия кунем ва ман Саздат кошелокро интихоб мекунам. Дар инҷа номерои расискиро нишон дагиҳад ва агар мо дига давлат бошем, дар дига давлат зиндагӣ кунем, другие странаро интихоб мекунем ва шаҳрмона мекунем. Ва ман дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунам. Дар инҷа Тоҷикистоно мекунем, меовем ва Тоҷикистоно интихоб мекунем ва рақамҳои Тоҷикистоно менависем. Рақамро нависем, получить кода интихоб мекунем. Получить SMS кода интихоб мекунем ва дар телефони мо сообщение меояд ва ҳамин 4 рақам сообщениеро менависем дар инҷа. Дар инҷа нависаги ки укажите вашу почту ва электронни почтамонро менависем. Получить письмо с кодом интихоб мекунем. Дар электронни почтаи мо сообщение меояд. Ва электронни почтамонро мекушоем. Сообщение якумгира мебинем 6281 ва ҳамин кода менависем дар Юмани кошелок. Далширо интихоб мекунем. Ва дар инҷа гуфтагие ки шумо паролтонро бинависед, ягон парол придумат кунед ва ман паролам тайёр аст. Парол бояд ки 8 цифр бошад ва инҷа ҳарфҳоро ҳам бошад. Ва дар болову поён паролмонро менависем. Паролмонро ки нависем, инҷа ҳамаш галочка мешавад. Ҳамаш галочка шид, далширо интихоб мекунем. Придумайте код доступа ва дар инҷа 4 рақам менависем барои дуромадан ки ягон кас надонояд дар кошелоки мо. Ва ман иҷозаи рақамша менависам ва дуюмбора бо он такрор мекунем. Ва ина мо кошелокро регистратсия кардем, не ки пул гирифта наметавонем аз ин кошелок, ё ки агар пул бигузаронем мумкин ки пул нагузара, барое ки верификатсияша гузаштагӣ нестем. Ина ман перевода интихоб мекунам. Инҷа другие страна нестай, барое ки мо верификатсия гузаштагӣ нестем, дигар шаҳрҳоро нишон намедиҳад. Вақте верификатсияро гузаштем ва дигар шаҳрҳоро нишон медиҳад ва мо метавонем пуломона дар дигар шаҳрҳо ҳам гирем. Ва барои верификатсияша гузаштан банки Душанбе Сити меред. Дар Душанбе Сити верификатсияша мегузаред агар шумо дар Тоҷикистон бошед. Ман худам верификатсияша дар Душанбе Сити гузаштам, дар кӯчаи Соҳилии 5 поёни Султони Кабир ва филиалош бисёрае дар рӯи шаҳр. Дар ноҳияи тобеи марказам бисёрае. Ҳамҷа паспортонро мегирем, мерем верификатсияша мегузарем. Верификатсияш 20 сомон аст. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.